Наз наз шумо. Футбола дидиди? Ман надидам, гӯед, интернет бенавсиям. Ҳа, ҳа, ҳа. Коротон наз мекунад, дуруст шумо? Он 10 рӯз пеш кушодашавӣ шуд ку. Хоб, хоб. Ҳаминҷо ман миёнам дард кардост ку, пластир харида будам. Хоб. Ҳамин миёнама часпондам гӯед. Ҳа, часпондид? Ҳа, часпондам. Таъсир накард не? Э, таъсир кард. Ҳамин 10 рӯз пеш часпондам. Нормально, миёнам вообще дард кардагиш не. Дард накардааст вақте? Не, не. Ҳа, шуд, таъсир карда бошад. Бо ягон ҷото дард кардааст, се фаҳмдед? Не, ягон ҷом дард кардоскиш нею. Ҳамина кун кӯчондам, ягон дору тид ин. Эвай, накардид меҳоли? Канда нашудааст. Канда нашудааст, кӯчонда накард? Шуд, якта роҳи нағзаша, ин роҳи наваш, аптека нав ку. Тидчи? Мана роҳаш. Чи? Ин шпатель. Чун кунам ин? Рӯз устоо ремонт кор кунад, айдаш биромдааст. Ин ки пластира мекӯчонад. Ин ки мекунам? Раҳмат, ака.